салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти имрӯз аст. Бо сархати хабарҳо ошно гардед. таблоҳои иттилоотӣ дар душанбе. созмони ҷаҳонии тандурустӣ Тоҷикистонро аз истеъмоли машрубот ба ҷойи якум гузоштааст. 24 март рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди бемории сил. ҷашнгирии Наврӯз дар Москав. дар душанбе шаҳр нахустин таблои иттилоотӣ насб карда шуд. Ин таҷҳизот дар давраи омӯзишӣ дар 25 қароргоҳи хиёбони рӯдакӣ насб карда шуда ба мусофирон имкон медиҳад, ки дар вақти воқеа аз ҳозир шудан аз воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ тариқи ин хатсайр огоҳ бошанд. ҳамчунин ҳудуди 6 адад воситаҳои нақлиёт дар хатсайри троллейбуси номери 1 ва автобуси рақами 3 ба дастгоҳи GPS навигатсия муҷаҳҳаз гардонида мешаванд, ки ин низом ба маркази ягонаи идоракунии диспетчерӣ пайваст буда фаъолияти тамоми навъҳои воситаи нақлиёти ҷамъиятиро танзим ва идора хоҳад кард. дар назар аст, ки ин иқдом ба беҳбудии назарраси сифати хизматгузориҳои операторони ин хатсайрҳо ва такмили назорат аз болои риояи реҷаи ҳаракати нақлиёти ҷамъиятӣ, ки аз ҷониби корхонаи Душанбе нақлиёт хизматрасон амалӣ мегардад, мусоидат менамояд. мақомоти шаҳри Душанбе ҳамбари ин лоиҳа буда дар сурати натиҷаҳои дилхоҳ додани ин амал аз лоиҳаи мазкур чунин иқдомро ба ҳамаи воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ фарогир хоҳанд кард. гузориши созмони ҷаҳонии тандурустӣ нишон медиҳад, ки шаробхорони тоҷик аз лиҳози ҳаҷми истеъмоли машрубот, яъне бадмастӣ дар дунё дар ҷойи якум буданд. созмони ҷаҳонии тандурустӣ гузориш дода, ки омори марбут ба афроди аз синни 15 сола болоро ҷамъоварӣ кардааст. мардуми шаробхор дар Тоҷикистон ба ҳисоби миёна солона 30,3 литр машрубот харидорӣ мекунанд. ин рақам барои шаробхорони мард дар кишвар 31,1 литр ва барои занони майззада 28,3 литр рост меомадааст. барои муқоиса мардуми шаробхор дар кишварҳои дигари Осиёи марказӣ нисбат ба шаробхорони тоҷик камтар менӯшиданд. аз ҷумла шаробхорон дар Қазоқистон солона ба ҳисоби миёна 28,2 литр, дар Ӯзбекистон 12,2 ва дар Қирғизистон 11,3 литр машрубот харидорӣ ва истеъмол мекунанд. акнун хабари минтақа ва Тоҷикистонро дар бахши хабар дар як сатр тамошо кунед. мақомоти Русия мегӯянд, дар соли 2015 пойгоҳи 201 артиши ин кишвар дар Тоҷикистонро бо ҳудуди 100 мошинаи зиреҳпӯши навъи БТР-82А мусаллаҳ хоҳад шуд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳои нави ҷангиёни зоҳиран тоҷик нашр шудааст. дар ин навор беш аз 16 дақиқае, ки рӯзи 19 март дар яке аз саҳифаҳои ҳаводорони ақидаҳои ҷиҳодӣ нашр шуд, як гурӯҳи иборат аз 16 нафара силоҳ ба даст ва ду воизи онҳо таҳдид мекунанд, ки ҷиҳодашонро ба Тоҷикистон мекӯчонанд ва ба қарибӣ Қонуни Аллоҳ дар Тоҷикистон ҳукмрон мешавад. дар марзи Туркманистону Афғонистон сарҳадбонони ӯзбеку рус дида мешавад. коршиносон бар он ақидаанд, ки ҳукумати Туркманистон аз давлатҳои мазкур кӯмак хостааст барои амнияти марзии худ аз тарафи Афғонистон. остона пешниҳоде ба Москав карда барои гузарондани лӯлаҳои газӣ ба Чин бо воситаи ҷануби Қазоқистон роҳи интиқол бо Бухорои Арал ва бозои Чимкентро истифода кунад. паҳншавии сил ва шакли ба доруворӣ мутобиқшудаи он таҳдиди ҷиддӣ ба тандурустии Тоҷикистон боқӣ мемонад. тибқи маълумоти омори Маркази ҷумҳуриявии мубориза бар зидди бемории сил, соли 2011 дар Тоҷикистон наздики 8000 ҳолати бемории сил ва аз 100 000 аҳолӣ 6,6 ҳолати фавт ба қайд гирифта шуд. рӯзи 21 март дар шаҳри Москав дар варзишгоҳи Лужники ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ қайд карда шуд. дар ин ҷашн беш аз 10-15 давлате, ки Наврӯзро ҳамчун иди миллӣ ҷашн мегиранд, иштирок доштанд. намояндагони диаспораҳои давлатҳои гуногун бо расму оини наврӯзиашон дастархони идона ороста мардуму меҳмони пойтахтро бо он ошно карданд. аз ҷумла намояндагони маркази фарҳанги тоҷикон низ ба тӯҳфаи наврӯзӣ дар ин ҷашн иштирок карданд. аз Тоҷикистон гурӯҳи Шамс, ноҳиди Зайналпур, Тахмина Ниёзова ва дигар ҳунармандони тоҷик фарҳанги тоҷиконро маърифӣ карданд.
пеш аз ҳама аз номи ҳамаи тоҷикистонёни Русия халқи Тоҷикистонро табрик ва таҳният мегӯям барои ҳама хушиҳои рӯзгор. пеш аз ҳама сулҳ хоҳонам. барои мо наврӯз соли нав аст, чун сол охир мешавад, соли нав мешавад, мо ҳама ҷамъ шудем инҷо соли нав таҷлил мекунем. соли нав тамоми мусулмонро ки дар ҷаҳон аст, наврӯз аст. барои ҳамаги табрик мегӯям, ба кишвари Тоҷикистон, Ирон, ба ҳама кишварҳо соли нав табрӯз мегӯям. ҳамаи ҳамватанони худро бо соли нави тоҷикӣ чӣ мекунем? Табрик мекунем. ман Файздин ҳастам, дар инҷо мехонам ва ҳамаро тоҷиконро ва аз ҷумла касоне ки ба инҷо омадан ба наврӯз табрик гуфта ва онҳо хушбахтӣ хонаи обод орзумандам. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён расид. худоёру мададгоратон бод.